бинандагони гиромӣ, барномаи субҳи Тоҷикистонро идома медиҳем ва дар ин қисмати барнома суҳбате дорем бо профессори Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон Бадриддин Мақсудов вобаста ба фарҳанги сарфаю сариштакорӣ, чун ин масъала дар ҳар давру замон мавқеъ ва мубрамияти махсусро дошт, аз ҷумла дар осори ниёгони мо. мехостем аз он ҷиҳат сар кунем ки масъалаи сарфаю сариштакорӣ дар андешаву афкори гузаштагони мо чӣ гуна мавқеъ дошт ва чӣ гуна таҳлилу баррасӣ шудааст. ин мавзӯи мубрам аст. дар ин бора хеле фикрҳо гуфта шудааст, аз ҷумла ҳатто дар ҳамин фарҳанги мардумии мо. масалан дар фолклор агар мо муроҷиат кунем, бисёр чизҳои хуб дар ин маврид гуфта шудааст. дар фарҳанги хонадорӣ, масалан ҳар як хонавода падару модар, бобоён, бодаркалонҳо ҳамеша ба фарзандон, ба намирагони худ дар мавриди сарфакорӣ кардан суҳбат мекунанд. аз ҷумла дар адабиёти гузаштаи мо шоирони мо ба ин мавзӯъ бисёр таваҷҷӯҳ кардаанд. гап сари ин аст ки инсон вақте ки ақл дорад, бояд ки дар ҳама кор сарфакориро пеша кунад. ҳатто вақти худро сарфа кунад, намедонам он нақде ки дорад сарфа кунад, ҳамаи чизҳо, ҳатто дониши худро сарфа кунад. яъне масалан зиёда гуфторӣ кардан, масалан фузулӣ кардан ҳам ин аллакай сарф кардан аст. яке аз шоирони бузурги гузаштаи мо, Амирхусравӣ Деҳлавӣ, дар як байташ мегӯяд ки ба сарфа сарф кун нақде ки дорӣ, ки амсокат беҳаз исрофкорӣ. дар ҳамин байт масалан сета калимаи калидӣ ё такя ҳаст. инҷо сарфа ё сарф кардан ва нақд ва исрофкорӣ. воқеан масалан сарф кардан ин яъне харҷ кардан аст, ин ҳама медонанд. сарфа кардан ин андоза нигоҳ доштан, яъне ин зидди исрофкорӣ аст. исрофкорӣ масалан зиёдаравӣ дар харҷ кардан аст. бинобар ин ҳатто дар миёни мардум бисёр маълум аст ҳамин байт ки мегӯям ба дахлу харҷи худ ҳардам назар кун, чу дахлат нест харҷ оҳистатар кун. ё ин ки андоза нигоҳ дор ки андоза накунӣ. бинобар ин андоза нигоҳ доштан яъне сарфа кардан бисёр хуб аст, писандида аст. ҳатто ҳофизи бузургвор мегӯяд ки вақтро ғанимат дон ҳар қадар ки битвонӣ, фурсати умр ҷони ман як дам аст то донӣ. яъне вақтро ҳам сарфа кардан лозим аст. мардуми мо ба сарфакорӣ чандон аҳамияти бузург намедиҳанд. он чӣ ки лозим аст ҳамун диққатро, таваҷҷӯҳи худро ба ин равона намекунанд. дар бисёр чизҳои хоҷагидорӣ ҳатто мушоҳида мешавад. вақте ки масалан мову шумо меравем бозор, мева мехарем, меваро ҳатман аз андоза зиёд мегирем ва хона мебиёрем ва мебинем ки баъд аз чанд муддат он мева хароб шудааст. ё ин ки сабзавотам ҳамин яъне аз меъёр зиёд харидорӣ мекунем. бинобар ин ҳатто дар либосариам ҳамин хеле, дар пойафзолҳо ва ғайра ва ғайра. яъне мо бояд меъёрро, андозаро нигоҳ дорем. бинобар ин вақте ки андоза нигоҳ дошта мешавад, албатта зиндагии одам беҳтар мешавад. масалан мағоза наздик аст, аз он ҷо масалан ё гӯшт, масалан берем, масалан 2 кило 3 кило гӯшт мехарам. ҳолон ки метавон ним кило харид, 1 кило хариду ҳар рӯз тоза ба тоза хариду истеъмол кард. яъне ҳамин ҷиҳатҳо барои мардуми мо камтар исрофкорӣ, назарногирона, масалан яъне ин кор як коре ки масалан ҳеҷ гапе нест. ҳамин хел назар мекунанд. бинобар ин ба ин таваҷҷӯҳ кардан лозим аст, диққат кардан лозим аст. яъне дигаронро ҳам ба эътибор гирифтан лозим аст. инсон бояд сарфакор бошад. дар сарфи ғизо ҳам сарфакор бошад, дар ҳама кор аслан сарфакор будан бисёр хуб аст. яъне ин иқтисодӣ тамом мешавад. мо дар айёми ҳозир зиндагӣ мекунем ки фасли зимистон аст. фасли зимистон аст, масалан мо ҳезун сарфа мекунем, сангиш сарфа мекунем ва ниҳоят барқ сарфа мекунем. агар мин баъд хонаҳо ки сохта мешаванд, марказгармии онҳо ҳам ба эътибор гирифта шавад. вақте ки марказгармӣ ба эътибор гирифта намешавад, инсоне ки он хонаро харидорӣ мекунад маҷбур аст ки аз барқ истифода кунад. бинобар ин ҳатто ҳамун дар утоқҳое ки апортамонҳо, манзилҳое ки масалан бисёр ошона аст, ҳамунҷа ҳам метавон барқро сарфа кард. масалан инсоне дорад ки 4 утоқ дорад хонааш, дар як утоқ зиндагӣ мекунад. масалан ҳамаи он утоқро гарм кардан ҳеҷ маънӣ надорад. бинобар ин як утоқро гарм кардан, масалан ё ин ки ҳамун барқро, чароғро хомӯш кардан, ин сарфакорӣ аст. масалан беҳуда баъзан мебинед ки дар ҳавлиҳо чароғ дар шабона равшан аст, ё ин ки дар хонаҳо ҳаминтур масалан унҷа касе нест, аммо чароғ равшан аст. бинобар ин онро хомӯш кардан ин як сарфакорӣ аст. як ҳикмати бузург аст, мегӯянд ки аз сарватманд ҳамаи дороиашро кашида гиред, боз як муддати муайян мегузарад, мебинед ки вай бой шуд, сарватманд шуд.
агар одами камбағалро маблағ диҳед, дороӣ диҳед, пас аз гузашти вақт мебинед ки боз боз камбағал шуд. муфлис шуда. Одаме ки сарватманд аст, аз куҷо сарватманд шуд? Ӯ сарфакор аст. ҳамтур наме сарфакор аст, сариштакор аст, масалан баҳуда ва беҳуда масалан харҷ назорат намекунад. мекунад дахл харҷ. албатта масалан дахли харҷи худро назорат мекунад. бинобар ҳамин ӯ сарватманд мешавад. заминаи асосӣ, яъне сабаби аслии сарватманд шудани ҳамаи сарватмандон дар сарфаву сариштакорӣ аст. албатта бинобар ҳамин ҳамаро даъват мекунем ки сариштакор бошанд, сарфакор бошанд. аз ҷумла ки имрӯз масъалаи ҳоди рӯз аст, барқро сарфа кунанд. дар таърихи адабиёти мо чун байдҳое во мехӯранд ки ҳатто ниёгони мо, нобиғаҳои илму адаби мо барои он ки шаб эҷод мекарданд, шам месӯхтанд ва дар сӯхта ба тамом расидани шам як мисраи зебо, як мисраи дилписанд наменавиштанд, чизе барои худ мақбул наменавистанд, аллакай сӯхтани шамро харҷ медонистанд. одаме мегӯянд ки ҷисми оташнафасон харҷи забон мегардад, сарфаи шам дар ин аст ки хомӯш гардад. خاموش کرده در این باید لیکن باز به زبان اشاره است. به زبان اشاره است که مصرع یکم تکیه به همون که شمع هم زبانه آتش دارد. خوبه و انسان هم زبان دارد و زبانش هم در گفتگو است. یعنی در گفتگو هم صرف کردن بسیار خوب است و از جمله روشنایی شمع که خواهید که صرف کنید را خاموش میکنید. فرهنگ خانه‌داری است. این رو مثلا بیشتر مادر کلان ها به این چیز بسیار اهمیت میدهند. مثلا شاید مادران جوان کلین ها و گوییم که عروسک‌هایی که نو به خانه آمدن به این چیز اهمیت ندهند، لیکن مادر کلان ها من میدونم که آنها بسیار به این چیز، پدر کلان ها بابایان به این مسئله بسیار توجه میکنند. یعنی نه هم البته این خوب است، البته خوب است که توجه میکنند. برق با این واسطه صرفه می شود و یک جای دیگر می رود که آنها نیاز دارند. فهمیدید؟ با وجود خانه هم حتما فایده می رود. صرفه کردن لباس کودک رو چرونه البته حتما صرفه کاری البته اهمیت دارد، فایده دارد و این بودجه خانواده هم خیلی مثلا اهمیت کلان دارد. تشکر زیاد برای صحبت و بینندگان گرامی یادآور میشیم که صحبتی داشتیم با پروفسور دانشگاه ملی تاجیکستان بدردین مقصودوف. برنامه صبح تاجیکستان ادامه دارد.